шуруи парвозҳои мустақими доимӣ дар масири Душанбе Ҷидда ва Хуҷанд Ҷидда хоҳишмандонеро хушҳол кард, ки нияти ҳаҷи умра ва қасди сафар ба Саудиро доранд. То имрӯз мусофирони ин масир ва зоирон аз роҳҳои дигар ба ин макон сафар мекарданд. Олия Шарифова 3 ҳафта пеш аз ҳаҷи умра баргашт. Хабари парвозҳои ростро дар ин масир истиқбол кард. Вай гуфт ба зиёрати хонаи худо ба воситаи кишвари ҳамсояи Ӯзбекистон сафар кард. Ман ҳамиқа интизор шудам. Баъд рафтам охир Ӯзбекистон ба дару расидем Тошкент ба Ҷидда ба рафтам. Аз Ҷидда унҷа ман 76 унҷа будам. Олия ки сафар аз тариқи роҳҳои дигарро таҷриба кардааст, ба ин бовар аст, ки парвози рост аз Тоҷикистон ба Ҷидда метавонад барои мусофирон роҳат бошад. Аз ин ҷо раван беҳтар аст. Барои чӣ гӯед? Барои ин ки Ӯзбекистон бисёр занҳо рафтанд, касал шуда монданд, бемор шуданд, барои ин ки автобус бад бисёртар мерафтиянд. Ҳамин Тоҷикистони худо мораван беҳтар мешад. ҳам арзон ин хел қимат, ин хел пули фикр кардан дар кори қимат намеафтад. Фарқаш $100 ё $200 аст. Ширкати Somon Air хабар дод, ки парвозҳо аз шаҳри Душанбе ба Арабистони Саудӣ ҳафтаи 2 ва аз шаҳри Хуҷанд ҳафтаи 1 бор анҷом мешавад. Вақти парвоз дар ин масир 5 соат будааст. Нархи чиптаи парвоз аз як самт каме беш аз 5000 сомонӣ аст. Ин ширкат нагуфт, ки чаро якбора чунин тасмим гирифт ва 3 парвоз дар як ҳафта ба ин масирро роҳандозӣ кард. Аммо таҳлилгарон ба он ишора мекунанд, ки зоҳиран ин ширкат мехоҳад ин бозорро аз худ кунад. 2 шаҳр ва 3 парвоз дар як ҳафта гузоштани Somon Air нишон медиҳад, ки бозор, яъне сафари мусофирон ё ки анихтара зоирон Арабистони Саудиро омӯхтааст. Ширкат медонад, ки шумори сафаркунандаҳо чӣ қадар аст ва зоҳиран мехоҳад зоирони тоҷикро ба даст орад, то ба қавли пул бегона нашавад. аммо ин таҳлилгар мегӯяд, танҳо бо роҳандозии парвозҳои мустақим мушкил ҳал намешавад. Ба гуфтаи ӯ бояд тиҷорати сафари ҳаҷ дар Тоҷикистон аз монополия берун карда шавад. Дар як соли ахир теъдоди хоҳишмандони сафар ба ҳаҷи умра афзудааст. ҳоло танҳо 2 ширкат Ормон ва Мунзал ҳаққи фиристодани шаҳрвандонро ба ҳаҷи умра доранд. Нархи сафар аз Тоҷикистон ба умра, ки 2 ҳафтаро ташкил медиҳад, аз 21 то 25 ҳазор сомонӣ аст. баъзе аз сокинон ин нархро гарон медонанд. онҳо кӯшиш мекунанд тариқи Ӯзбекистон ва ё Русия худро ба Арабистони Саудӣ бирасонанд, ки каме беш аз 15 000 сомонӣ است.